дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ҷой доштани амалҳои ҷиноятӣ ҳаёти осоиштаро халдор сохта сад ё монеае ҳаст ки пеши роҳи рушду тараққиёти ҳам иқтисодӣ ҳам иҷтимоиро мегирад. ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз фаъолияти милитсияи суғд манзури шумо менамоем. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дуздӣ дар назди масҷид. милитсия ду далели муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадорро ошкор намуд. дар масҷоҳ бо ваъдаи дохил намудан ба донишгоҳ довталабонро фиреб карданд. қаллобӣ бо сӯистифода аз боварӣ. ҷиноят ва ҷазо. гузориш аз мурофиаи судӣ. шарҳи ин ва дигар ҳодисаҳои ҷиноятӣ дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба шаҳри пурраи хабарҳо. воситаи нашадор дар кадом намуде ки набошад ба саломатии ҷомеа зарар меорад. ҳафтаи равон мақомоти милитсияи ноҳияи ҷабор расулов мухаддароти героин ва кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бӯстон воситаи нашадори нави ҳашиш мусодира намуданд. гузориши аввалини барнома дар ин хусус маълумот медиҳад. гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир дар баробари бадбахтӣ ҷисму рӯҳи инсонро заиф намуда василаест байни ҳаёту марг. дар доираи коркардҳои оперативӣ кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷабор расулов як далели фурӯши воситаи сахттаъсири героинро ошкор намуда аз муомилоти ғайриқонунӣ 480 грамм ин намуди маводи маргборро мусодира намуданд. воситаи нашадор ба сокини шаҳраки бӯстони ноҳияи масҷоҳ бой комил соли таваллудаш 1974 мансубият дода мешавад. гумонбаршавандаи эҳтимолӣ дар пайи ҷустуҷӯи харидор мехост бар ивази маблағи калони пулӣ 480 грамм героинро фурӯшад. кормандони оперативии милитсияи ноҳияи ҷабор расулов ахбороти оперативиро коркард гузаронда нақшаи ҷиноятиро барҳам заданд. کارما میدونستم قانونی ممکن نیست با من همین شیطون وسوسم کردم. چیکار کردی؟ نارکوتیک فروخته. چه مقدار؟ 480 گرم. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чорабинҳои иловагии оперативӣ барои муайян кардани сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашадор ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин ҳафтаи равон кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бӯстон дар самти ошкорсозии ҷиноятҳо марбут ба муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор натиҷа дода 507 грамм мухаддароти нави ҳашишро мусодира намуданд. дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд саидов умар абдусатторович соли таваллудаш 1985 зодаи шаҳри кӯлоб муваққатан иstiqomatkунандаи шаҳри бӯстон дастгир шудааст ки дар қисм фурӯхтани ҳашиш гумонбар аст. чорабинҳои иловагӣ мавқеи боз як нафарро рӯшан сохт ки ҳамчун сарчашмаи паҳнкунандаи маводи мухаддир шинохта мешавад. муовини командири ротаи қисми ҳарбии 14356 дар ноҳияи бобоҷон ғафуров лейтенанти калон қурбоншоев хушқадам мирозорович соли таваллудаш 1977 аз ҳаммаслакони дастгиршуда умар саидов аст ки воситаи нашадор ба ӯ тааллуқ дошта дар манзили истиқоматиаш нигаҳдорӣ мешуд. ба фарзияи оперативию тафтишотӣ гумонбаршудаҳо аз маводи мухаддир истифода бурда бар замми ин ба нафароне аз ҳамин табақа бар ивази маблағи муайян воситаи нашадор дастрас мекарданд. нисбати гумонбаршавандаҳо бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. дуздии маблағи пулӣ аз воситаҳои нақлиёт шеваи ҷиноятиест ки мақомоти милитсия ба сокини 25-солаи шаҳри хуҷанд наимзода исмоил нисбат медиҳад. ҳаракатҳои ҷиноятӣ бо роҳи интихоби калид дар назди масҷидҳо сурат гирифтааст. зимни чорабинҳои оперативӣ гумонбаршуда ҳангоми содир намудани дуздии навбатӣ дар назди масҷиди ҷомеаи нури исломи шаҳри хуҷанд дастгир шудааст. ҳарчанд аз касофати кирдори ба ҷомеа хавфнок шаҳрвандон зарар бинанд, дер ё зуд нафари бадаъмолро беобрӯӣ дар пеш аст. мақомоти милитсияи шаҳри хуҷанд чеҳраи нафареро ошкор сохт ки дар якчанд ҳолат дар назди масҷид дуздӣ содир намудааст. гумонбаршуда наимзода исмоил соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри хуҷанд вақти адои намози ҷумъаро барои дуздиҳо муносиб ҳисобида бо роҳи интихоби калид вориди воситаи нақлиётӣ гардида нақдидаҳои пулиро тасарруф мекардааст ки ҳангоми содир намудани чунин кирдор дар назди масҷиди ҷомеаи нури ислом воқеъ дар маҳаллаи 20 шаҳри хуҷанд дастгир гардид.
тарз усули содир кардани ҷиноятҳо ин бо воситаи калиди сохта дарҳои танҳо автомошинаҳои тамғаи опелро кушода аз дохилаш маблағҳои пулиро тасарруф карда баъдан дарҳои автомошинаро боз маҳкам карда аз ҷои ҳодиса ғайб мезаданд. дар рафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ 6 далели дуздии гумонбаршуда исмоил наимзодаро мақомоти милитсия исбот намуд ки 4 ҳолати он рӯзи намози ҷумъа дар назди масҷиди нури исломи шаҳри хуҷанд содир шудааст. чунончи санаи 19 апрел аз автомошинаи тамғаи опел комбо 3690 сомонӣ, худи ҳамон рӯз аз ҳамин гуна тамғаи воситаи нақлиёт 300 сомонӣ, санаи 26 апрел 1880 сомонӣ аз дохили автомошинаи тамғаи дамас 3725 сомониро ҳангоме ки соҳибонашон ба адои намоз машғул буданд тасарруф мекунад. ду ҳолати дигар дар назди чойхона ва бозори ҳудуди шаҳри Бӯстон анҷом дода шудааст. Фақат вақти ҷумъа мошино бисёр мешуд, комбо бисёр мешуд. Вақти комбо ҳай ман мекунам. Дигар мошин кушод наметавонам, фақат комбо мекушам. се мошин дузам, аякташ 3600 сомо, аякташ 300 сомо, аякташ телефон дуздам. гумонбаршуда исмоил наимзода 6 ҳолати дуздиро дар танҳоӣ содир намуда маҷмӯан ба шаҳрвандон наздик 15 000 сомонӣ зарар мерасонад ки ба фарзияи оперативию тафтишотӣ шумораи ниҳоӣ нест. беосеб бо калид дарро кушодан услуби фарқкунандаи исмоил наимзода аст ки барои чунин амал якчанд калиди опелро дар ихтиёр дошт ва бо истифода аз он ба осонӣ ба мақсад мерасид. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ба кормандони мақомоти милитсияи ноҳияи спитамен муяссар шуд ки силсиладуздиҳои сарбастаро ошкор намуда ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки 3 ҷавон нуқта гузоранд. ҷавонони каҷрафтор сокинони ҳамин ноҳия ғайриқонунӣ ба манзилҳои истиқоматӣ ворид гардида дар баробари пули нақд таҷҳизотҳои автомошина аз қабили чарх, аккумулятор, дигар таҷҳизотҳоро тасарруф карданд ки оқибат ба даст афтоданд. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии милитсияи ноҳияи спитамен парда аз рӯи нобакориҳои 3 ҷавони роҳи ҷиноятро ихтиёр намуда бардошт. шаҳрвандон Азамов Нозим Шораҳимович соли таваллудаш 1997, Эшматов Ҳусан Бахтиёрович соли таваллудаш 1995, сокинони ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоев ва Абдиев Азизбек Ҳомиҷонович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳраки нафкати ноҳияи спитаменро аҳди содир намудани ҷинояти дуздӣ муттаҳид кардааст. мақомоти милитсия вақте ба онҳо расидагӣ намуд ки 10 адад чархҳои воситаи нақлиёти лаборо аз нуқтаи таъмири ба шаҳрванд Давлатбек Абдувоҳидов тааллуқ дошта воқеъ дар кӯчаи Расулови шаҳраки Навкат тасарруф намуда 5000 сомонӣ зарар мерасонанд. ин дуздии охирин буд ки гумонбаршудаҳо дар ҳайати гурӯҳ бо маслиҳати пешакӣ содир намуданд. аз ин пеш ҳар кадоми онҳо боз дар алоҳидагӣ дасти тамаъ ба молу ашёи мардум дароз кардааст. чунончи моҳи августи соли 2018 гумонбаршаванда Ҳусан Эшматов пинҳонӣ вориди хонаи шаҳрванд Ҳилола Бозорбоева сокини ҷамоати Турсун Улҷабоев гашта 1500 сомонӣ пули нақд ва як адад ангуштарии тиллоӣ бо арзиши 800 сомониро тасарруф кардааст. моҳи феврали соли 2019 Нозим Азамов бо роҳи вайрон кардани қулфи дари автомошини ҳамдеҳаи худ аккумулятори нақлиётии 500 сомонӣ арзиш доштаро тасарруф кардааст. ё ин ки моҳи сентябр аз нуқтаи шустушӯи нақлиёт телефони мобилӣ дуздида ба соҳибмулк 800 сомонӣ зарар мерасонад. дуздии таҷҳизотҳои нақлиётӣ ва маблағи пулӣ аз хонаҳои истиқоматӣ ба гумонбарон нисбат дода мешавад ки аксаран шабона содир шудааст. шарикии устувори Нозим Азамов ва Ҳусан Эшматов дар якчанд ҳолати ҷиноятӣ ошкор гардида танҳо дар як ҳолат ба ҳайати гурӯҳ ҳамроҳ шудани гумонбаршаванда Азизбек Абдиев ба қайд гирифта шудааст. барои бо муваффақият анҷом додани нақшаи ҷиноятӣ ҳаммаслакон аз сабукравӣ ба Ҳусан Эшматов тааллуқ дошта тамғаи Део Некси истифода бурдаанд. дар рафти тафтишот гумонбарон иқрор шуданд ки наздик 30 ҳолати дуздию майдадуздиро дар ҳудуди ноҳия содир намуданд. аммо баъзе аз ҷабридаҳо аз сабаби муносибати хешутаборӣ ё камарзиш будани зарар аз даъво ба мақомоти милитсия даст кашиданд. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршудаҳо чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. барномаро идома медиҳем. мардумфиребӣ Пирӯзов Мунаввар Мулоидиевич истиқоматкунандаи 56-солаи маҳаллаи Зарафшони ноҳияи Мастчоҳ дар асоси муроҷиати 4 нафар ҷавдида ба мақомоти милитсия сабаб шуд ки нисбаташ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад.
номбурда бо ваъдаи дохил намудан ба донишгоҳу донишкадаҳо маблағи довталабонро ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. Чӣ гуна ҷабрдидаҳо ба доми ӯ афтоданд? аз гузориши навбатӣ маълумот гиред. мақомоти милитсияи ноҳияи Мастчоҳ муфтихӯрии рӯйрости омӯзгореро ошкор намуд, ки бо ваъдаи дохил намудан ба донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат аз шаҳрвандон маблағҳои пулӣ ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода бурдааст. шаҳрванд Пирӯзов Мунаввар Муллоидиевич соли таваллудаш 1963 истиқоматкунандаи маҳаллаи Зарафшони ноҳияи Мастчоҳ, омӯзгори коллеҷи омӯзгорӣ ва коллеҷи кишоварзии ҳамин ноҳия давоми солҳои 2017-2018 мавсими дохилшавӣ ба муассисаҳои олиро ба тиҷорат табдил дода, бо ваъдаи бемонеа дохил намудан ба муассисаҳои олии мамлакат ба боварии сокинони ноҳияи Мастчоҳ ва Зафаробод даромада аз 3500 сомонӣ то 12500 сомонӣ маблағи онҳоро гирифта ба эҳтиёҷоти худ сарф кардааст. оид ба ҳолати кор чунин гуфта метавонам, ки аз шаҳрвандони ноҳияи Мастчоҳ маблағи пулӣ гирифта барои дохил мекунам гуфта, лакин азоди ҳамин кор набаромадам. тахмин 8 нафар агар бошад ба маблағи хато накунам таги 40,000 аст. бо шунидани суханони бовариноки гумон бар шавандааш шаҳрвандон бо умеди донишҷӯ кардани фарзанд ё ҷиянҳои худ маблағҳои калони пулиро дар ихтиёри қаллоб мегузоштанд. аз рӯи қобилият ва тавоноии дониш баъзеи онҳо ба номи донишҷӯӣ сазовор низ гаштаанд. аммо ҳарчанд ин ҷо саҳми Мунаввар Пирӯзов набошад ҳам, ӯ таъсири худро асос оварда маблағи талаб кардаашро мегирифт. донишгоҳи давлати ҳуҷанд ба фани биология дохил мекунам гуфта 3000 гифтааст сараш ба сони агар договораш начитон ин хондама намерад гуфта хонаш ба рафта худашон мошин кити бо 3000 дигар гифтиги сони ин ҳуҷҷат талаб кунад агар мо имсол ба атез ғалтидеги ҳозир агар ино ҳуҷҷат ба дохил кунем ҳама медонаду кораш ганда мешавад. мо Панҷикент ба ҷои райони дигар чет ба дохил кидиму шумо серона наз ин келини нав шуди уже келин шуд намерад ва хондама намерад, лекин хонишаш рафтан мегирад. фосилави хондосияни дилатон пур кунитон гуфта бовариш ба даровард. уже 2 сол гузаштааст, ягон ҳуҷҷат нест. мо рафта тафтиш кардем ки номаш ягонта донишгоҳ набаромад. онҳое ба мақомоти милитсия муроҷиат намуданд, ки ҳарчанд ҳаққи хизмати Пирӯзовро пардохт карданд, аммо ба орзуи донишҷӯӣ нарасиданд. дар мавриди баргардондани пули гирифта гумонбаршуда саркашӣ намуда ё баҳонаву ваъдаҳои ҳархела пеш овардааст. зимни ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ шахсияти 5 нафар ҷабдида муайян карда шудааст. ин дар ҳолест, ки чанд соли охир барои таъмини шаффофияти дохилшавӣ ба донишгоҳу донишкадаҳо маркази миллии тестӣ босамар фаъолият дошта, ҷавонони қобилиятнок бе дахолати касе ба муассисаҳои таълимӣ роҳ меёбанд. бо ошкор гардидани мардумфиребии Мунаввар Пирӯзов нисбати ӯ бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. нафароне аз тақаллубкориҳои номбурда зарардида ё аз ҳаракатҳои ҷиноятии ӯ бохабар метавонанд ба мақомоти милитсияи маҳаллии зист муроҷиат намоянд. мақомоти милитсия далели воридсозии ҳисобкунаки барқии пассифатро ба тамғаи сохтакоришудаи фирмавӣ ошкор намуд. ҳисобкунакҳо ба тамғаи маъруфи Энергомер борои қалбакӣ дар Чин истеҳсол гардида, ҳамчун моли Федератсияи Россия ба фурӯш бароварда шудааст. аз ин кирдори ҷиноятӣ намояндаи ҷамъияти саҳомии Энергомер дар ҷумҳурии Тоҷикистон зарари моддӣ дидааст. кормандони шӯъбаи минтахавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд як ҳолати истифодаи ғайриқонунии воситаҳои фардикунунии иштирокчиёни аҳлҳои гражданӣ, молҳо, корҳо ва хизматрасониро ошкор намуданд. ҳисобкунаки барқии пассифату қалбакӣ бо номи фирмавӣ предмети ин ҷиноят аст, ки аз тарафи соҳибкор Музаффар Муҳсинов, сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, бо мақсади ба даст овардани даромади пулӣ ба ҳудуди вилояти Суғд ворид карда шудааст. ин соҳибкор дар бозори баракати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мағозаи фурӯши масолиҳи техникӣ ташкил намуда, давоми солҳои 2018-2019 аз ҷумҳурии халқии Хитой ба миқдори 6635 адад ҳисобкунаки барқии якфазаи қалбакиро, ки дар Хитой истеҳсол шуда, ғайриқонунӣ дар онҳо номи фирмавии тамғаи Энергомер ҳамчун тамғаи молӣ нишон дода шуда, гӯё истеҳсоли ҷамъияти саҳомии Энергомери Федератсияи Россия мебошад, ба мақсади фурӯхтан ба Тоҷикистон ворид кардааст. вақте ки аз Хитой мегирифтед дар омӯҷа дар хутиёш чӣ навистагӣ буд? дар хутиёш российский навистагӣ дехем. шумо маҳсулот аз Хитой гирифтед, не ки бо забони русӣ навистагӣ буд, марка фирмаи русӣ насб кардагӣ буд?
قابل قید است که در حدود ولایت سوخت جمعیت دارای مسئولیتش محدود علی فشاری کنیبادام رسما نماینده جمعیت سهامی انرگامر بوده راه دادن چنین حرکت‌ها از جانب صاحبکار محسینوف به کارخانه مذکور 530800 سومانی ضرر مادی رسانده شده است. در ادامه چاره‌بینی‌های اپراتیوی در دیگر فروشگاه‌های حدود بازار برکت نیز حالت‌های به فروش گذاشتن حسابکنک‌های برقی قلبکی آشکار کرده شده است. سنجش‌ها ادامه دارد. از روی حادثه با ماده 275 کدکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شده است. با معلومات شهروندان می‌رسانیم که در ریاست مبارزه ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی و زیرساختارهای آن در ولایت‌ها خدمات مخصوص اپراتیوی مبارزه برنده بر ضد جنایت‌ها و حفظ مالکیت ذهنی فعالیت دارد. شخصان حقوقی و واقعی می‌توانند برای حمایت حقوق مؤلفی و دیگر منفعت‌های مالکیت ذهنی مراجعت نمایند. عاقبت هر کردار جنایتی را جزای جنایتی ناگزیر است. سود شهر خوجند برای قلابی نسبت یک زن حکم قانونی برآورد. گزارش نوبتی برنامه از جریان مرافعه سودی آماده شده است. سود شهر خوجند پرونده جنایتی را با ایبداری رحمان و مقصوده نورماتونا مادر دو فرزند در صادر نمودن جنایت قلابی با ماده 247 قسم 4 کدکس جنایتی بررسی نموده نسبت سودشونده حکم برآورد. در مجلسی آشکارای سودی تاکید یافت که سودشونده در یک حالت قلابی در حجم مخصوصا کلان ایبدار دانسته شده در اساس مراجعت جبریده ساکن شهر پنجکین نسبتش پرونده جنایتی آغاز گردیده است. ضمن یک شناسایی سری راهی با جبریده مرد 68 ساله سودشونده آگاهی می‌یابد که فرزند آخران در محبس ادای جزا نموده ایستاده است و خود را ادوکات معرفی کرده به باوریش درآمده وعده می‌دهد که فرزندش را از اجرای جزای جنایتی آزاد می‌نماید. حالانکه سودشونده معلومات حقوقی نداشته بر ضمن این فرزند جبریده با ماده 307 الوه 2 کدکس جنایتی برای فعالیت اکستریمیستی از آزادی محروم شده است. دوره ماه ایون تا سپتامبر سال 2018 از آخران با بهانه آنکه فرزند آخران را از سود می‌برد و آزادی می‌برد 14000 دلاری آخران که برابر با 11902 سومانی هست می‌گیرد و با این تا دوره ماه دکبر شهروند سید فتوشمراد را از شهر پنجکین و شهر خوجند سرسان و سرگردان کرده و باوری آخرین درآمده این مبلغ پولی را برنمیگرداندند و برای از محبس برآوردن فرزند آخران یگان کوشش حتی نمی‌کنند. برای مفت به دست آوردن 14000 دلار و صرف کردن آن به احتیاجات شخصی حرکت جنایتی است که در رفت تفتیشات پیشکی و مرافع سودی این دلیل تصدیق خود را یافت. مقامات تفتیشاتی و سودی زودباوری مردم را عامل به نام قلابان گرفتار شدن می‌دانند. در این حالت جنایتی نیز سودشونده یک چند مراتبه جبردیده را از پنجکین به مرکز مأموری ولایت دعوت نموده با هر گونه وعده‌های بردروغ او را امیدواری به آزادی برآمدن فرزند کرده قسم 14000 دلار به دست می‌آورد. تنها بعد نسبتش آغاز گردیدن پرونده جنایتی و چاره پیشگیری در نمود حبس مقصوده رحمان و ضرری رسانیده را برقرار نموده پس از 8 ماه سرسان کردن جبردیده مبلغ گرفته را برگردانید. سودیا حالت‌های سبک کننده و وزن کننده کردار سودشونده را به نوبت گرفته چنین حکم کرد. رحمان و مقصود نورماتونا با ماده 247 قسم 4 بند ب کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان گناهکار دانسته شده با همین ماده به جزا در نمود جریمه به اندازه 1460 نشان دهنده برای حسابها برابر به 73000 سومانی به فایده دولت بدون محروم کردن از حقوق اشغال منصب‌های معین یا مشغول شدن با فعالیت معین تعیین کرده شود. برقرار کردن پاداش ضرر برای جزای سبک غیر حبسی سبب شده باشد هم سرنوشت سودشونده را داغدار خواهد کرد. عین حال محکوم شده رحمانووا با جزای تعیین نموده سود ناراضی بوده از بالای حکم سود شکایت کاساسیونی آورده است. بنابراین سند سودی اعلان شده در عین زمان قوه قانونی پیدا نکرده است. موضوع دیگر کارمندان بازرسی دولتی автомобилӣ дар ولایت سوخت بهر کوهش دادن وضع صدمه‌ناکی با اشتراک کودکان و نورسان چاره‌بینی‌های ترغیباتی را پرزور نموده با خوانندگان مکتب واخیری‌ها می‌گذرانند. در این ردیف خوانندگان یک چند مؤسسه‌های تعلیمی شهر خوجند و ناحیه باباجان غفورов با ناظران بازرسی ملاقات نموده وابسته به قاعده‌های حرکتی راه و تعیینات علامت‌های راه معلومات گرفتند.
бо мақсади баланд намудани маърифати ноболиғон дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ тибқи нақшачорабиниҳои шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд аз ҳисоби нозирони бозрасии гурӯҳҳои ташвиқотӣ созмон дода шуда дар муассисаҳои таълимӣ бо хонандагони синфҳои болои вохӯриҳои тарбиявӣ мегузаронанд. Марҳилаи навбатии чунин суҳбатҳои судманд аз моҳи май оғоз гардид. ҳафтаи гузашта ҳамин гуна чорабиниҳои ошкорои маърифатӣ дар 6 мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 12, 13, 23, 24, 25 ва 26 доир гардид. мавзӯи меҳварии мулоқот бо хонандагон омӯзонидани қоидаҳои ҳаракати роҳ, аломатҳои роҳ ва намудҳои он, вазъи садаманокӣ бо иштироки ноболиғону наврасон ва тағйиру иловаҳои қонунҳои амалкунанда вобаста ба қоидаҳои ҳаракат ва ҷазо ба чунин қоидавайронкуниҳо дар бар гирифт. дар вақти вохӯрӣ нозирони бозрасӣ бо истифодаи аёният ва расм дар бораи намуди аломатҳои роҳ ва вазифаи онҳо, аҳамияти аломатҳои роҳ дар ҳаёти ҳаррӯзаи ҳар як иштирокчии ҳаракат бо хонандагон маълумот доданд. ҳамчунин дар доираи меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. хонандагон зимни мулоқот бо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ фаъолона ширкат варзида саволҳо пешниҳод намуданд. ҳамин гуна чорабиниҳои маърифатӣ тарбиявӣ дар мактабҳои ғайридавлатии Кавсар, Паймон ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 шаҳри Хуҷанд гузаронида шуд. дар баробари тавзеҳи қоидаҳои ҳаракати роҳ ба мактабачаҳо оиди ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки кӯдакону наврасон маълумот доданд. нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ аз овони хурдсолӣ омӯхтан ва донистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳро кафолати бехатарии кӯдакон арзёбӣ намуда бо мақсади пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки ин қишри ҷомеа тадбирҳои зарурӣ андешида корҳои тарғиботиро дар минтақаҳо пурзур намуда истодаанд. зеро риояи қоидаи ҳаракати роҳ ба ҳар як иштирокчии ҳаракати роҳ ҳатмӣ буда шахсро аз ҳар гуна ҳодисаҳои ғайрчашмдоши тасодуфӣ эмин нигоҳ медорад. ин буд муҳтавои барномаи имрӯзаи милитсия хабар медиҳад. бо милитсия ҳамкорӣ намуданро фаромӯш насозед. зиндагиро дӯст доред ва дар ободии ватан саҳм гузоред. барнодиливу рӯзгори пурнишодро ба ҳар яки шумо таманно дорем. то дидори навбати хайр.